5 вохӯрии даҳшатангези шерон бо одамонро дар ин видео хоҳем дид, ки кафолати якчанд шаби бехобии шуморо медиҳад. Дар канали Некатоб обуна шавед, зангларо пахш намоед ва мо наворро оғоз мекунем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як X боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. Номери 5. Як гурӯҳ туристон дар мошин ҳангоми тамошои Африка дар Танзания ба хулосае омаданд, ки дар назди ҳамин шероне, ки истироҳат доштанд, мошинашонро дошта онҳоро тамошо кунанд. Аммо каме баъд онҳо аз ин тасмими худ пушаймон шуданд мутаассифона, чунки яке аз шерони кунҷкоби он ҷо ба назди онҳо омад. худоё, ман намедонистам, ки онҳо ин корро карда метавонанд. хушбахтона бо онҳо ягон ҳодисаи ғайриоддӣ ва даҳшатноке рух надод ва онҳо дари худро дар замок маҳкам карданд ва пеш аз оне ки ягон ҳодисаи дигар бо онҳо рӯбарӯ шавад, онҳо мошинашонро ронда рафтанд. дар парки миллии Крюгер як гурӯҳи туристон муъҷиза шуд, ки онҳо аз ҳамлаи шер наҷот ёфтанд. туристон ҳангоме ки дар ин парк сайру гашт доштанд, аз дурӣ онҳо як шереро мебинанд, ки ба онҳо наздик шуда истодааст. аниқтар аст ба тарафи онҳо давида истодааст. онҳо ба ҷои он ки гурезанд ва ягон тасмиме биандешанд, дарҳол камерашонро бароварда шерро наворгирӣ мекунанд. дар аввал шер якчанд қадам медавад ва дарҳол дар ҷояш меистад ва атрофи худро аз назар мегузаронад. якчанд муддат пас боз дубора ҳадаф қарор медиҳад туристонро ва ба сӯи онҳо тезтар медавад. бале, аз чӣ бошад, ки шер дар мобайни роҳ боз дар ҷояш меистад ва дигар ба тарафи ин туристон таваҷҷӯҳе намекунад ва иҷозат медиҳад, ки ин гурӯҳи туристон метавонанд ғалабаи майдааки худро ҷашн гиранд ва дубора зинда шуданашонро ай хотир набароранд. рақами 3. дӯстони азиз, боз ҳам сафари боз ҳам Африка ва шаҳри Танзания. дар канори парки Крюген як гурӯҳ туристон дар назди мошини худ тайёрӣ ба сафар доранд ва ба мисли ҳамешагӣ ягон ҳодисае рух надода истода буд, то он даме ки ҳодисаи даҳшатангезе ба сари онҳо омад. дар ҳамин ҳолат буд, ки як шери сафед аз чӣ бошад, ки ба мошини онҳо савор шуд. дар ҳамин ҳолат буд, ки туристон дар шок ва паника меафтанд ва онҳое ки дар он ҷо буданд ба онҳо маслиҳат медиҳанд, яъне ба туристон, ки дар паника наафтанд, худро ором кунанд ва оҳиста оҳиста мошинро тарк кунанд. аз мошин напаред, оҳиста оҳиста фароед. аз мошин напаред, боз ҳам такрор мекунам, аз мошин напаред, фароед, оҳиста оҳиста фароед. инчунин оромиро аз даст надиҳед, ин муҳим аст. ва хушбахтона ҳамаи ин ҳодисаи даҳшатангезе, ки ба онҳо рух дод, сабт карда шуд. бо ҳамин ҳодиса тамом нашудааст ва якчанд нафари дигар дар дохили мошин мутаассифона бо шер мондааст. одамон ҳам наворгирӣ доранд ва ҳам кӯшиш карда истодаанд, ки он занеро, ки дар дохили мошин бо шер монда буд, фароранд. бихезед, бихезед, аз ҷоятон бихезед ва ба назди ман оед. оҳиста оҳиста худро ором доред. билохира ба онҳо муяссар шуд, ки соҳу саломат ин занро аз мошине, ки шер нишаста буд, фароранд ва ба ӯ ягон зараре нарасид ва дар ҳамин ҷо ҳам забт, яъне сабти онҳо ба охир мерасад. хуб, тамошобинони азиз, суол ба шумо ин аст, ки шумо агар бо шер дар як мошин рӯбарӯ мешудед, оромона ба мисли ин зан мешиштед ё ин ки не? комментария дар ихтиёри шумост. таҳти рақами 2. боз ҳам Африка, боз ҳам парки миллие, ки дар он ҷо ҳайвонот сайру гашт мекунанд. як гурӯҳ туристон хостанд, ки ин шери бузургеро, ки дар ин ҷо оромона сайди худро шикор карда хӯрда истода буд, тамошо кунанд. ва фикри ман аз ҳамин навор фаҳмида мешавад, ки шер аз ин кори туристон он қадар ҳам хушҳол набуд.
мутаассифона ин огоҳиномаи шерро туристон ҳис намекунанд ва ба ҳамон режими оддие ки тамошо доштанд шерро тамошо кардан мегиранд. маҳз ҳамин замон буд ки шер фаҳмид ки онҳоро мебояд бо тариқи физикӣ аз он ҷо ронд, яъне хесту дарҳол ба сӯи туристон ҳамла кард. хулосаи гап он аст ки ин шерҳо аз сабаби ки бисёр туристҳоро мебинанд бо одамон одат кардаанд ва гузашта аз ин ӯ як сайди калонеро хӯрда истода буд ва сер буд, вагарна туристон дар ин ҷо намехандиданд, яъне успети хандидан намекарданд. бале ҳарчӣ ки набошад, хушбахтона дар нимароҳ шер меистад ва ба онҳо дигар таваҷҷӯҳ намекунад. бо ин амала шер ба онҳо фаҳмонд ки то ҳамин ҷое ки давида омад ин сарҳади онҳо мебошад, яъне одамон дигар ҳақ надоранд ки аз ин сарҳад наздиктар дароянд, чунки ин минтақаи ҳамин шер будааст. таҳти рақами 1 видео дар Африкои Ҷанубӣ сабт карда шудааст. бале дӯстон, дар Африко бениҳоят ҳайвонҳои ваҳшӣ ва дарранда зиёданд ва озодона сайру гашт мекунанд. Як-ду мард дар он ҷо дарҳол телефонҳои худро бароварданд ва ба наворгирӣ даромаданд, ҳангоме ки ҳис карданд ки аз поён ба тарафи онҳо як шери бузурге ҳаракат дорад. дар ҳамин ҳолат яке аз гидоне ки бо онҳо буд хост ки ҷавонмардона вазифаи худро иҷро кунад ва аз таҳти хатари шер туристонро наҷот диҳад. ва бо ин чӯбаш дар даст ӯ аз даи ин кор бо хубӣ мебарояд. агар шумо надонед, дар Африка ба туристон як гидӣ дода мешавад, одамоне ки хуб дар ин соҳа омӯхтаанд ва муомила бо ҳайвонҳоро нағз медонанд ва туристонро ҳаргиз дар ин Африко бе гид иҷозат намедиҳанд даромадан. хушбахтона ба онҳо муяссар мегардад ки аз хатари шер раҳо ёбанд ва шер ҳам дигар ба онҳо таваҷҷӯҳе намекунанд, роҳи худро дар болои ин теппа идома медиҳанд. шер дар охири роҳ омада дар назди шери модина менишинад ва дигар ба тарафи одамон нигоҳ намекунад ва мутаассифона туристон ҳам бошанд дар ҳамин ҷо сабтро қатъ мекунанд. раҳмат ки то ин ҷо моро тамошо кардед. агар навор ба шумо писанд омада бошад, дар канали Некатоб обуна шуда зангlaро пахш намоед.